ҳукумати тоҷикистон пешниҳод кардааст ки синни нафақаи кормандони хадамоти гумрук 3 сол боло бурда шавад. дар сурати пазируфта шудани тарҳ аз тарафи парлумон, генералҳои ин хадамот дар 63, полковникҳо дар 58 ва соҳибони рутбаҳои поёнтар дар 53 солагӣ ба нафақа хоҳанд баромад. қаблан синни бознишастагӣ барои генерали хадамоти гумрук 60, полковник 55 ва рутбаҳои дигар 50 буд. хадамоти гумрук ниҳоди ҳифзи ҳуқуқ яке аз идораҳои сермуштарӣ миёни довталабони ҷойкор дар Тоҷикистон аст. соли гузашта барои ишғоли вазифаҳое ки аз 400 то 800 сомонӣ ё аз 60 то 120 доллари амрикоӣ дар ин ниҳод пешниҳод шуда буд, то 10 нафар барои як ҷой довталаб шуданд. ин маблағ камтар аз маоше буд ки омӯзгорон дар мактабҳои миёнаи Тоҷикистон мегиранд. шариф раҳимзода, вакили маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, рӯзи 19 апрел дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳукумат ин таҳрро бо назардошти имкон доштани иқтидори кории шаҳрвандон дар хизмати давлатӣ, буҳрони молӣ ва имкони буҷети давлатӣ пешниҳод кардааст. ӯ гуфт: ин синни нафақа баромадани кормандони ҳамин соҳа ки рутбаҳои гуногун доранд 3 сол дароз карда барҳол албатта ки дароз кардан барҳол ин ба манфиати виҷет аст. ба гуфта ин вакили парлумон, вақте як нафар дар хадамоти гумрук кор мекунад, ӯ андоз месупорад ки ба нафъи буҷет аст. дар сурати ба нафақа рафтани ӯ бидуни кор маблағи наздик ба маошашро мегирад ки ба фоида нест. соли гузашта низ Абдусалом Қурбониён, вазири молияи Тоҷикистон, гуфта буд, дар Тоҷикистон беш аз 20 000 хизматчиёни ҳарбӣ нафақа мегиранд, ки дар миёни онҳо афроди 38 то 40 сола низ ҳаст. дар ҳоле ки ба гуфтаи вазир дар замони осоишта онҳо қобилияти корӣ 5-10 соли дигарро доранд. бар асоси қонуни нави нафақа ки аз соли 2017 ба амал баромад, афроди бознишаста бар асоси мизони маош ва андозҳои ба давлат пардохтаи худ нафақа мегиранд. қаблан аксари бознишастаҳо аз рӯи меъёри аз 130 то 624 сомони нафақа мегирифтанд. аслан хадамоти гумрук дар Тоҷикистон як ниҳоди ҳифзи ҳуқуқ дониста мешавад ва кормандони он ҳамчун низомӣ ба нафақа мебароянд. таҳлилгарон мегӯянд, боло бурдани синни нафақа аз ҳама лиҳоз ба нафъи кормандони ин ниҳод равона шудааст. ҳамрохон Назиров, як коршиноси огоҳ аз ин масъала, мегӯяд, қаблан ба хотири сарфи буҷа синни хизматчиёни ҳарбиро низ афзуда буданд, вале ба гуфтаи ӯ боло бурдани синни нафақаи кормандони гумрук аз хизматчиёни ҳарбӣ фарқи зиёд дорад. ӯ гуфт, худи онҳо ҳавасманд нестанд ки ба нафақа бароянд. аз ин нигоҳ ба гуфтаи ҳамрохон Назиров, чунин тағйирот барои сарфи буҷа ба манфиати шахсии кормандони гумрук ва як андоза бар зарари хизматчиёни ҳарбӣ аст, гуфту. хадамоти гумруки Тоҷикистон як ниҳоди калидӣ дар кишвар аст ки дар ҳоли ҳозир беш аз 1000 коргар дорад. дар гузашта ин ниҳодро Рустами Эмомалӣ, писари раис ҷумҳури Тоҷикистон, раҳбарӣ мекард.